командаи бонувони либостибӣ занҳои хонашинро ба ҳамкорӣ даъват менамояд. дар видеоҳои оянда иншоалло мо барои чӣ хел занҳои тоҷик муваффақ шуданд бо командаи фаберлик либостибӣ ба шумо навор пешниҳод мекунем. чӣ хеле ки ман дар пеш гуфта гузашта будам, шумо вақти худро беҳуда нагузаронед. марҳамат, ба ҳамин рақамҳо занг занед. ин кас ба шумо чӣ хел роҳи осони ба муваффақият рафта расиданро меомӯзад. дар компанияи фаберлик дилхоҳ одам кор карда метавонад. дилхоҳ одам. барои ҳамин чӣ хеле ки ман боз таъкид мекунам ки ин бизнеси вақт аст. вақти худро беҳуда нагузаронед. марҳамат, ба ҳамин рақамҳо занг занед ва пешравӣ кунед. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз барои шумо паплинои дубайский 140 сомона нишон медиҳем ки ё санги хамелеон қати майда заги, баъд сангаш бисёрай. чӯре ки шумо медонед, агар чанд қа санг бисёр бурава, баъд нархи материал қимат шидан мегирад. я сангаш бисёрай, 140 сом дона ҳай. оптум бо маслиҳат мекунем. касе ки оптум мегиред, на марҳамат, рангои зур зурш ҳастай. шумо вибр кунед, партоед ватсапда, мо шумода иншоалло доставка мекунем. ҳам чизое ки шумо дидестед, наличка ҳастанд. на марҳамат бинед, ҳамаи чизои нағз шай. расветкои зур зурш ҳастай. сангаш майда задагӣ, мисоли қати намоз хондан метавонад. шояд занакое ки гап задан, намоз хондан мешавад, баи зонотонро намезана. баъд хамелеони якум сортае. ҳама чизро бибинед. кадомида ки маъқул мешавад, ҳама одам занг бизанад. камтарак бисёртар бигирен, 120 шумода ёфта дода метавонед. инаё ду расветкаш ҳастай. ҳам сияҳшай, ҳам серишай, ҳам голубиш. ине чизе ки шумо суроғ мекардед. инаям пака омада ҳозир. гуфтани ҳастам, як бор дига хотиррасон мекунам ки иё витрин нестанд ки мисол пури гарду чанг бошад, хоб задагӣ бошад, як моҳ ду моҳ истодагӣ, ҳамаш гулои навинкан, прамои ай санг баровардагӣ, ҳамаш гулои наванд. ина марҳамат, инаи серишам беҳад зурай. чизое ки оригинала. айнами навбат бо омодай, айнаи сирхакшай. чизое ки шумо дидестен, дубайский якум сортай. баъзеҳо гап мезананд ки бозор арзоне, димсор задестанд, ҳозир димсор задестанд, ӯ баъд маълум мешавад, худаш рангаш меравад, сразу вайрон мешавад. чизое ки ман савдо мекунам, ҳамаш якум сортанд. якум сор шуд, димсорша мо намезанем. марҳамат бинед, гулои маъқултона скриншот карда партофтан бигиред. ина як гул 4 расветкаш ҳастай. анаиш беҳад фасонай, гули садбаргӣ, анаи савзшай, анаи савзи бо серангтаршай, анаи гулобиякай, анаи зардакш. ина марҳамат, чизе ки ҳозир шумо дидестед, пака ҳамин чизо наличка ҳастанд. барои ҳам шумо метавонед ки тезтар заказ кунед ки тамом нашавад. вақте тамом мешавад, баъд шумо зангзаниро сар мекунед. инаи ҳоҷиёна, анаиша бигем боз зардак аҷоиб буд. ин гули компютерае, рамашкаша мегӯянд. кадомида ки маъқул астай, дар ҳамин номро дар табдагӣ занг мезанед, мо шумода иншоалло доставка мекунем. доставкаҳом тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон дорем. боқӣ сарбаланд ва обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.